салом дӯстон, хушомадед ба канали Сомониён. Дӯстон, ранги ҳама вақта фаромӯш накунед обуна шуданро ва лайкҳои худро дареғ надоред. Дӯстон, навори навбатӣ бошад. Дӯстон, хонаи фурӯшӣ биё якҷоя мебинем чӣ хона ва дар куҷо аст. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсида мебошад. Дӯстон, маҳаллаи Чимтепа. иборат аз 2 сотиқ замин, 3 дархона бо ремонти замонавӣ таъмин мебошад. Барои зиндагӣ тайёр мебошад. Об, свет ҳамавақт ҳастаи дӯстон, назди мактаб ва масҷида мебошад. Нархша соҳибаш мегӯяд 355 000 сомонӣ. бо арзон мешавад, алишам мешавад. дӯстон, маълумоти бештарро шумо метавонед аз худи соҳибаш бо рақамҳои телефони 937 23 23 занг зада гиред. дӯстон, аз худи соҳибаш. агар шумо реклама дошта бошед ба монанди ҳамин хона ёки мошин ёки дигар намуди техникаҳо, дӯстон, имо ватсаби мо дар болои экран 885 78 90 90 метавонед муроҷиат кунед. дастгирии каналро фаромӯш накунед. дӯстон, лайкҳои худро дареғ надоред. обуна шавед. ҳамарӯза дар канали мо мошин ва хонаҳои фурӯшӣ намоиш мешавад. тамошо кунед. дӯстон, барои диққататон дӯстон якҷаҳон ташаккур мегӯям. канали Сомониёнро фаромӯш накунед, обуна шавед.